озмуни ҷумҳуриявии илм фурӯғи маърифат бо амри асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор мегардад ва мақсади он рушди тафаккури техникӣ ба се намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технология, тавсеаи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайвасти илм бо истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагону донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои риёзӣ, ҳамчунин дарёфти истеъдодҳои нав дар ин самтҳо байни хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ ва дигар намояндагони касбу кори гуногун мебошад. хароҷоти марбут ба ташкил ва баргузории даври ҷанбастии озмуни илмфурӯғи маърифат 2 миллиону 345 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. маблағи мазкур аз ҳисоби фонди захиравии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пардохт карда мешавад. мақсади асосии озмун муайян намудани ҷавонони лаёқатманд бо истеъдод дар соҳаи илмҳои дақиқ, риёзӣ ва табиӣ ба шумор меравад ва озмуни мазкур татбиқи амалии бевоситаи бисолаи омӯзиши илмҳои дақиқ, табиӣ ва риёзӣ ба шумор меравад, ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, фармони президенти кишвар ба тасвиб расида буданд. ҳадафи баргузории чунин чорабиниҳо яъне ки чунин озмунҳо ин аввалин дараҷа пайдо намудани хонандагони балоиқат, донишҷӯёни балоиқат ва ки бедор намудани хонандагон ва бедор намудани донишҷӯён яъне ки ба илмҳои дақиқ мебошад. шурӯъ аз 17 ноябри соли равон даври ҷанбастии озмун дар шаҳри Душанбе оғоз гардид ва 4 рӯз идома хоҳад кард. даври ниҳоии озмун нахуст дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон оғоз шуд. дар он ҷо бо довталабони ҳама номинатсияҳо маҷлиси тантанавӣ барпо намуда, мутасаддиён иштирокчиёнро бо шартҳои даври 4-ум шинос карда, ба ҳар яке барору комёбӣ таманно намуданд. барои намояндагони илмҳои дақиқ дар ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз як ид аст, зеро давраи ниҳоӣ, яъне давраи 4-уми ҷумҳуриявии озмуни илм фурӯғи маърифат баргузор мегардад. мо ки ҳамчун ҳакам дар давраҳои пешин ҳамчун назоратчиву ҳакам иштирок доштем, ин як иқдоме ки аз ҷониби пешвои муаззами миллат рӯи кор омад, як таконе бахшид барои хонандагони мактабҳои миёна ва донишҷӯёне ки ба нисбати илмҳои дақиқ шавқу рағбати зиёд доранд. ва аминам ки ин доир гаштани чунин озмун ва умуман эълон гардидани 20-солаи илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ метавонад баъзаи кадрии намояндагони илмҳои дақиқи кишвари маҳбуби моро зиёда мегардонад ва замина мегардад ба расидан ба ҳадафи 4-уми стратегии кишвар, яъне саноатикунонӣ. Я Саидов Иброим, ученик 11 класса Таджикско-русского лицея-интерната ОТАМ-ПВ в городе Гисар. Так, я участвую в номинации «Физика и астрономия» озмуна илм фурӯғи ва маърифат. У нас до этого 4-го тура еще были отборочные туры, которые показали, что озмун довольно высокого уровня, и чтобы пройти в этот 4-й этап, нужно приложить немало усилий. Так, сейчас в 4-м этапе нам дали 5 задач из разных разделов физики. Задачи были на достаточно высоком уровне. На достаточно высоком уровне показали, что образование в Таджикистане вышло уже на очень высокий уровень, но так или иначе я все же решил все 5 задач, то есть показалось, что я смогу решить все 5 задач, и что задачи хоть и были трудные, но все равно наши ученики смогут их решить. боиси қайд аст ки ба даври ниҳоии озмун зиёда аз 350 нафар иштирокчӣ аз тамоми минтақаҳои кишвар аз рӯи 7 номинатсия роҳ ёфтанд ва давоми 4 рӯз миёни худ сабқати дониш хоҳанд кард. бо мақсади баҳогузорӣ намудан ба дониш, маҳорат ва малакаи довталабон аз ҷониби комиссияи озмун ҷадвали 10 хола муқаррар карда шуда, ҳайати ҳакамони озмун ба дараҷаи маҳорат ва истеъдоди довталабон аз рӯи меъёрҳои дар низомнома қабул шуда баҳогузорӣ хоҳанд кард.
ҷанбасти умумии ғолибони озмун аз ҷониби ҳакамон амалӣ карда мешавад. ҳакамон баҳогузорӣ мекунанд ва бояд қайд кард ки агар донишҷӯёни мо хонандагони мо аз рафти холгузорӣ баҳогузории ҳакамон норизогӣ ба миён оварда бошанд, пас комиссияи апеллясионии махсус таъсис дода шудааст ки бори дигар хулосаи ҳакамонро санҷида мебароянд, мебинанд ва фикр мекунам ки озмун адолатнок ва шаффоф мегузарад. фарз кардем ки хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ имрӯз аз саволҳои хаттӣ ҷавобҳои пурра нанавиштанд, лекин пагоҳ фарз кардем дар давраи шифоҳӣ ба ҳама саволномаҳое ки дар низомнома муқаррар шудааст ҷавобҳои мусбат доданд. дар ин маврид ҳакамон муқаррар мекунад ки холи умумии он ба чанд баробар мешавад ва мувофиқи ҳамон холи ба даст овардааш ба ин ё он ҷо пешниҳод менамояд. марҳилаҳои озмун байни ҳамдигар танҳо аз рӯи рақобат фарқ мекунанду тамом. яъне саволҳое ки дар ҳар як даври озмун спорида мешаванд, дода мешаванд, мо қаблан онҳоро дар шакли як маҷмӯа чоп карда будем, ба хонандагон ва тамоми иштирокчиёни озмун дастрас карда будем. яъне сатҳи саволҳо, мушкилӣ ва душвории онҳо дигар намешавад, танҳо рақобат. агар дар даври ноҳиявӣ дар ҳудуди як ноҳия донишҷӯён мусобиқа мекарданд, дар даври вилоятӣ дар ҳудуди як вилоят, яъне шумораи иштирокчиён зиёд ва иштирокчиёни фаъолу пурқувват зиёд дар ҷумҳурӣ бошад, дар байни тамоми Тоҷикистон. вале саволҳо тақрибан ҳамон саволҳо ҳастанд, масъалаҳо каме фарқ мекунанд, вале ман фикр мекунам ки масъалаҳо он қадар душвор нестанд ва хонандаҳои боистеъдоди мо қобилияти ҳал кардани онҳоро доранд ва ба саволҳои назаривӣ ҳам метавонанд ҷавоб диҳанд. баъд аз ифтитоҳи расмии озмун сабқати дониш дар номинатсияҳои алоҳида ки ҳар яке дар толорҳои ҷудогона баргузор мешуданд оғоз шуд. ёдовар мешавем ки озмун аз рӯи 7 номинатсия математика, физика ва астрономия, химия, биология, география, технология иттилоотӣ, ихтироъкорӣ ва навоварӣ баргузор хоҳад шуд. аз 350 иштирокчии даври ниҳоии озмун дар номинатсияи физика ва астрономия 50 нафарро хат гирифтаанд. шумораи умумии иштирокчиён анқариб 400 нафар ҳастанд ки аз тамоми минтақаҳои кишвар омада дар шаҳри Душанбе ҳоло иштирок мебарзанд дар давраи чорум. аз худи номинатсияи физика гӯем агар анқариб 50 нафар иштирок мебарзанд ки аз онҳо як қисм хонандагони макотиби миёна мебошанд ва як қисм донишҷӯёну магистрантон. бо як шавқу завқ, бо як кӯшиши зиёд ба даври ҷумҳуриявӣ омаданд ва иштирок карда истоданд. инро мо аз ҳамон саволҳое ки онҳо дар марҳилаҳои аввал медоданд ва баъди гузаронидани озмунҳои марҳилаҳои аввал ҳам ба мо менавиштанд, занг мезаданд, мактуб мекарданд, мепурсиданд ва ҳамин саволҷавобҳо аз тамоми гӯшаи Тоҷикистон ба мо мерасид ва мо то ҳадди имкон ба онҳо дар бораи нозукияти гузарондани озмун, қоидаҳои он ва тарзи омодагӣ маслиҳатҳои зарурӣ медодем. ва аз рӯи он ки онҳо баъд аз даври ноҳиявӣ ё ин ки вилоятӣ чӣ хел баҳс мекарданд бо аъзои ҳакамон, кӯшиш мекарданд ки дуруст будани ҷавоби худашонро исбот кунанд, ин ҳам нишони он аст ки онҳо як ҳавас доранд, бо як шавқу завқ ба ин озмун тайёрӣ дида истоданд. ман Сулаймони Абдуқаҳҳор дар озмуни илм фуруғи маърифат аз рӯи номинатсияи физика ва астрономия аз донишкадаи технологӣ ва менеҷмент инҳисодӣ дар шаҳри Кӯлон иштирок намудам ва дар ин озмун ки сипарӣ шуд ҳам аз рӯи маводҳо аз рӯи фанни физика ва аз рӯи астрономия буд. яъне мо донишҷӯён иштирок намуда он донише ки омӯхта будем дар он ҷо маҳорату малакаи худро истифода бурда ва аз методҳои масъалаҳо дар он ҷо мо пешниҳод намудем. инчунин мо миннатдории худро ба сарвари давлат расонида ҳастем ки ба мо ҷавонон чунин шароити хуб муҳайё кардааст ки мо метавонем ки он донишҳои омӯхтаи худро барои тавқият додан дар рушди
тафаккури техникӣ истифода барем. ман саид мусоева ромина дар донишгоҳи давлатии шаҳри хорух ба номи мояншо назаршоев мехонам. донишҷӯи курси чорум факултети математика физика шӯъбаи физика мебошам. дар озмун дар номинатсияи физика ва астрономия иштирок мекунам. барои мо бисёр фоидаовар аст, яъне мо метавонем доир ба касбамон ё аз кадом номинатсие ки бошем, яъне бештар ба ҳамон номинатсия диққат дода, яъне донишамон комилан ё зиёд мешавад, фикрониямон зур мегардад. яъне физика ва астрономия бештар илми дақиқ аст, бештар дар бораи табиат аст. яъне мо қариб 80% табиатро физика меомӯзонад ва мо дар бораи табиат мефаҳмем, доир ба астрономия, яъне доир ба табиат мефаҳмем. ҳалли масъалаҳо бисёр фоидаовар аст. даври чоруми озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар ду шакл баргузор мегардад. дар рӯзи аввали озмун дониши иштирокчиёни тамоми номинатсияҳо ба таври хаттӣ санҷида мешавад. барои ҳалли масъалаҳо ба давталабон 2 соат вақт ҷудо шудааст. дар рӯзҳои минбаъда саволу ҷавоб ба таври шифоҳӣ сурат хоҳад гирифт. рӯзи аввал масъалаҳои амалӣ, яъне ки хаттӣ гузаронида мешавад, ва рӯзи дуввум шифоҳӣ, яъне суолу ҷавоб дар назди тахтаи синф. яъне ки фарқияти ин озмун ҳам аз олимпиадаи анъанавие ки масалан гузаронида мешавад дар ҳамин аст ва фарқияти дигари асосии ин озмун аз олимпиадаи анъанавӣ дар он аст ки дар олимпиада масалан аз рӯи синфҳо талабагон гурӯҳбандӣ карда мешаванд. дар ин ҷо бошад новобаста аз синф, зеро ки бояд довталабе ки масалан дар озмуни илм фуруғи маърифат иштирок варзида ғолиб ояд, тамоми барномаи мактаби миёнаро дониста бошад. боиси таъкид аст ки озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади амалисозии 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф ҳамасола баргузор хоҳад шуд. бо шабакаи Баҳористон бимонед ва аз рабти минбаъдаи озмун бохабар бошед.